салом дӯстони азиз, худованд нигоҳбон ту бошад. хоҳиш мекунам ба диққат гӯш кунӣ то охира ва хоҳиш мекунам ба хотири гирияи ҳамин модар, ба хотири ҳамин ашкои модари ҳамин бачае ки дидаисодеш, ба хотири ҳамин илтимос видеоро паҳн кунӣ. чӣ бигӯм, бачаҳои 18 сола, 19 сола, 20 сола, 21 солара ба ҳар роҳ фаҳн карда истоде, ба ҳар роҳ фиреб карда истоде. баъзи ҷоҳо мебарӣ, акм нумоишона мегирам. аз худо битарсӣ, аз худо битарсӣ, аз худо битарсӣ. ин ҳамин бачае ки монда истодам, ки кадом бача бурдагиша суратҳошам да ман ҳастанд, аммо ман далели пара надоштам, дар инҷа намондамш. агар далелам биём намемонамш. просто бачае ки ҳамия бурдагӣ, ин бародари Гулов Асилдин бурдагӣ ё занг зада, ман намедонам киҷош бурдагӣ, корш бурдагӣ, дастивяз буро, ин номрои модаршан, номрои хешонанд. қатъи фарзанди мардака барбигардон, фарзанди модара барбигардон ки хун гириста истай. чӣ бигӯм, бачаҳо яшро фаҳм мекунанд, мебахше ҳар чӣ бигӯм бо против ҳамин, яъне ки бо ҳамин тоҷики хидма пас мезанам. бачаҳо яшро фаҳм мекунанд, дар кисаҳошо ҳар чӣ бурда истодияншу. мо қатъи адвокат хай дида истодем, бечора адвокат мега ки хеле тоҷики хидма хелиш кара истадай. ман ҳар чӣ нагум дар инҷа. аз худо битарсӣ фарзанду бачаҳои азиз, фикри падар модар акунӣ, илтимос хоҳиш мекунам, фикри модаро акунӣ, ашки модарото акунӣ, фикри хоҷагиито кунӣ ки шуморо ба умед барои сумкоркунӣ рӯй кардиянд. ин ай бачак 10-12 рӯз Гул Асилдин набуромаде дастиви аз модараш гириста истода, охирун звонокш 10-12 рӯз хай нозим ҳамаша мемонам, навистагиошона, суратҳошона. бародари азиз, кадми ҳамин бародара мебинӣ, видео кӯтаҳак аст, ман на реклама дай мезанам, на ҳеҷ чӣ, ба хотири Аллоҳ видеоро паҳн кунӣ. хоҳиш мекунам бародари азиз, бародарони блогер, ҳамин саоф шеста бизанед то ҳамин додар ёфта ки валлоҳи қасам модараш чинон гириста истода. ман 3-4 бародари бачаҳои ёше буданд ки дар видеои пешакӣ ёфтем шу, хай баъзеш дар баъзи ҷо дар сезоҳоанд. бародаро мегӯянд вақте чой ёфт мешавад, дар дуюмбора дар экран намемонӣ шу. ака ме як бор мондемш, мақсад маҷбур шидем, дуюмбора мо намемонем шуне ки алҳамдулилла 98% ҷавоб шудастиян. ӯ рӯз бояд тайгаш хай я бача ки ёши дигаш акаш оли бибина мешноса, шабакӣ суҳбат кардем қатишон, хай дар як ҷо соати 5 саҳарӣ хай даводав карда, намедонам чӣ шид, пас ҳол соя гуфтем бирӣ. аммо аз худо битарсаи фарзандои мардума истифода набаред. илтимос хоҳиш мекунам, бародаро ба падар модарта занг бизанед, Асилдинҷон ба модарта занг бизан ки хун гириста истода. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед.